ҳамада салом алайкум бародари азиз, хуш омадед ба канали Мошин Савдо. Дар навори имрӯза 11 мошини фурӯшӣ ва 2 хона дорем. Наворро бо диққат то охира тамошо мекунем бародаро, дастгириро фаромӯш намекунем. Шахсоне ки якум бор дар канали Мошин Савдо меҳмонанд, ҳатман обунад шавед дӯстон. Ва шахсоне ки мошини фурӯшӣ замин, хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо ба мо равон кунед ва бо моша дар навори оянда пешкаши харидор он мекунем. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон дӯстон. ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курс бошад 1000 рубл 153 сомони тоҷикӣ. рафтем. ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Як мошини фурӯши мо ҳаст Daiwa X ки аз соли барориш 1994 дар кузуфи седан. рангаш боша сафед. объём мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, механика. мошин хуба, ягон дард надорад. моторша нав кардагем, балонош миёнай, фавран фурӯхта мешавад, ҳуҷҷатҳош бучидагай. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша боша гуфтесай 14000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 91000 рубл. барҳама шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯшӣ вазн 2115, соли барориш 2006, дар кузуфи седан. рангаш боша серебристӣ. объём мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, механика. мошин ягон расход надора, мега соҳибаш черпархош варид надора. мошин молодёжни кадагия 4 баллони нав дора. харидори аниқ боша гуфта занг мезанад, бо чақчақ мешавад. мошин боша қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Ваҳдат. нархша боша гуфтесай 20000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 130000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони сеюм. хонаи фурӯшӣ дорем. қарор дорад аз шаҳри ҳисор дар деҳаи булбулчашма. дорои 4.5 сотиқ замин, 4 дар хона, свет дора, шакатур дора, потолок дора, оби чоҳ дора. 16 километр район дура гуфта, ҳуҷҷатдор 100%. нархша боша гуфта 110000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 715000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби хона дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшӣ вазн 2104, соли барориш 1997, дар кузуфи фургон. рангаш боша кабуд. объём мотор боша 1.5, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, 1 сола ҳуҷҷат дора, ягон камбудӣ надора гуфта, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри ҳисор. нархша боша гуфтесай 12000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 78000 рубл. харидори аниқ боша мега савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. лайка фаромӯш намекунем бародаро ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. мегзарем ба эълони панҷум. як хонаи фурӯши дигар дорем. хонаи фурӯши мо қарор дорад дар ноҳияи Данғара, дар деҳаи Дурахшон. дорои 3 дархона, 1 калидор дар 10 сотиқ замин бо аловхона, ҳизмхона, каххона, оғилхона, забор дора. оби свет пастяни ҳастай, ремонт дора, наздикии рӯи калонай хона. нархи хона боша 120000 сомони тоҷикӣ гуфтесай соҳибаш ки бо рубли русӣ мешавад 799000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби хона дарёфт кунед. мегзарем ба эълони шашум. шашум мошини фурӯши мо ҳаст. вазн 2107, соли барориш 2007, дар кузуфи седан. рангаш боша сафед. объём мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, механика. мошини состояниш 100% гуфта, мошин навай, расход надора. калонкаи пионер задагай, документош ҳаста, ягон камбудӣ надора. қарор дора мошин дар шаҳри Душанбе. нархша боша гуфтесай 22500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 146000 рубл. 1 сомон гуфтай арзон намешавад. ради интерес занг назанед. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. мегзарем ба эълони ҳафтум. як камази фурӯшӣ бидай бародаро. қарор дорад камази мо дар
шаҳри Хуҷанд соли барориш 1997 фавран фурӯхта мешавад. нархша бошад гуфтаиста 45000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 292000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби кам аз дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби кам аз дарёфт кунед. бародаро, мегзарем ба эълони ҳаштум. Opel Zafira соли барориш 2011 дар кузуфи универсал, рангаш боша кабуд, объём мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензини холи, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мега соҳибаш, ягон камбудӣ надора, 4 баллони ледни дора, лити дискош қатӣ, бози 4 баллони зимни задагиай. мошин гаштаеса, ягон камбудӣ надора. мошин боша дар Московский област, город Пушкина. нархша боша гуфтаеса 384000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештара айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. нӯҳум мошини фурӯшӣ Volkswagen Passat соли барориш 2003 дар кузуфи седан, рангаш боша сиёҳ, объём мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, харидори аниқ боша занг зана бо шақшақ мекунем. мошин боша қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Нав. нархша боша гуфтаистай 25000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 162000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. даҳум мошини фурӯшӣ Nissan Maxima соли барориш 2001 дар кузуфи седан, рангаш боша серебристӣ, объём мотор боша 3, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин 100% мега соҳибаш, ягон камбудӣ надора, кондитсионер пешга ҳамаш зурай, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша боша гуфтаистай 37000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 240000 рубл. харидори аниқ боша мега савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештара айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. 11 мошини фурӯшӣ Opel Astra F соли барориш 1996 дар кузуфи седан, рангаш боша сабз, объём мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, ягон камбудӣ надора. мошини Тоҷикистон айни ҳол қарор дора. мошин дар шаҳри Москва. нархша боша гуфтаиста 23000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 149000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. бародаро, 12 мошини фурӯшӣ Daewoo Leganzi соли барориш 1999 дар кузуфи седан, рангаш боша серебристӣ, объём мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, ҳуҷҷатош буд шидагиай, мешини фақат ҳай мекунӣ гуфтай, моторш 1.8 простояй, гази заводской дора, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дора дар ноҳияи Хуросон. нархша боша гуфтаистай 15000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 97000 рубл. харидори аниқ боша мега савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештара айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. 13 мошини фурӯшӣ Toyota Camry соли барориш 2008 дар кузуфи седан, рангаш боша сафед, объём мотор боша 2.4, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача автомат. фавран фурӯхта мешавад, 1 сола ҳуҷҷат дора, тонировка дора, 4 баллони нави дига дора, ягон дард надора гуфтай, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша боша гуфтаистай 83000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 539000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештара айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. ва дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. бародаро, дастгирии моро фаромӯш накунед. мо 2-3 рӯз пас эълонҳои нав ба нави мошинҳои фурӯшӣ дорем. то навори оянда худтон эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр.